ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатӣ барномаи иттилоъоти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Марҷона Шарипова. 14 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дабири кулли созмони ҳамкории Шанхай Нуруллан Еркинбаевро ба ҳузур пазируфтанд. Дар мулоқот ҳамкории бисёр ҷонибаи давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай баррасӣ шуд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз фаъолияти пурсамари созмон давоми 24 сол ва ҳамкории кишварҳои аъзо изҳори қаноатмандӣ намуда. Таъкид гардид ки Тоҷикистон аз раванди навсозии ҳамаҷонибаи созмони ҳамкории Шанхай ки бо қарори сарони давлатҳои аъзо оғоз ёфтааст фаъолона дастгирӣ менамояд. Ба рушди ҳамкории кишварҳои аъзо дар соҳаҳои тиҷорат, иқтисод, молия ва бонкӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. Масъалаҳои таъмини амну собот, мубориза бо терроризму экстремизм, сепаратизм, ҷинояткории созмонёфтаи фаромиллӣ ва афзоиши таҳдиду хатарҳо ба минтақа аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд. Ҳамчунин оид ба татбиқи стратегияи рушди иқтисодии созмони ҳамкории Шанхай то соли 2030 ва аҳамияту афзалияти ташкили маркази зидди маводи мухаддири созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Душанбе табодули афкор сурат гирифт. пас аз мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дабири кулли созмони ҳамкории Шанхай Нуруллан Ермекбаев андешаҳояшро ба хабарнигорон чунин баён дошт. Сегодня был принят главой Республики Таджикистан, уважаемым президентом Таджикистана господином Эмомалӣ Рахмоном. И в ходе нашей встречи я в первую очередь поздравил президента Таджикистана с очень важным событием не только для таджикско-кыргызских отношений, но и для всего региона Центральной Азии с подписанием договора о государственной границе между Республикой Таджикистан и Кыргызской республикой. И незамедлительно после этого важного события Шанхайская организация сотрудничества приняла и выпустила заявление, в котором отметила особую значимость этого события и расценила это как ценный вклад в обеспечение мира и безопасности в регионе и на пространстве ШОС. Кроме этого, также я поздравил с успешным проведением 2 марта выборов в парламент Республики Таджикистан и поблагодарил за постоянное внимание к сотрудничеству в рамках Шанхайской организации. Республика Таджикистан очень активно работает в рамках ШОС, и только за последние несколько лет глава Таджикистана в ходе заседаний Совета глав государств, а также, видимо, по поручению президента Таджикистана на уровне министров иностранных дел, на уровне других отраслевых министров, Таджикистан выдвинул очень много интересных, важных инициатив и предложений. Эти инициативы, предложения, большая часть их сейчас реализуются государственными членами ШОС, а другая часть активно изучается. Но я хотел бы отметить такие наиболее, может быть, актуальные инициативы, как создание специализированного антинаркотического центра в Душанбе, который бы занимался предотвращением и противодействием незаконному обороту наркотиков в комплексе совместно со всеми государственными членами ШОС. Сейчас это очень актуальная проблема, и такой антинаркотический центр планируется создать в рамках общего механизма противодействия вызовам и угрозам не только на пространстве ШОС, но и в целом в глобальном масштабе. Кроме этого, Республика Таджикистан выступила с инициативой, и в 2023 году была принята стратегия экономического развития ШОС. Это документ, который обобщает концептуальное видение государственными членами ШОС направлений и планируемых результатов экономического сотрудничества, которое охватывает и торговлю, и инвестиции, и транспорт, и промышленную кооперацию. Особо хочется отметить инициативы уважаемого президента Таджикистана в области сохранения ледников и водных ресурсов. Только за 20 лет было принято около 10 резолюций Генеральной Ассамблеи ООН по этим вопросам. 2025 год по инициативе Таджикистана объявлен Международным годом защиты ледников. 21 марта объявлен Генеральной Ассамблеей ООН как Международный день защиты ледников. Но кроме таких знаменательных дат и периодов,
проводится очень большой комплекс мероприятий. И вот эта тема защиты ледников, водных ресурсов, она как раз соответствует и теме текущего года в рамках ШОС, который эту тему предложила Китайская Народная Республика, которая сейчас является государством-председателем ШОС. Это тема устойчивого развития. И одним из важнейших факторов устойчивого развития как раз является обеспечение водой, защита ледников и сохранение экологии. Хочется в этой связи отметить, что на прошедшем заседании Совета глав государств ШОС в Астане в 2024 году главы государств приняли заявление о обеспечении питьевой воды и санитарии. Это также направлено на обеспечение устойчивого развития на пространстве ШОС. В целом, в ходе беседы с уважаемым господином президентом было особо отмечено, что документами ШОС и договоренностями наших государств-членов предусмотрено, что Центральная Азия является ядром Шанхайской организации сотрудничества, и была подчеркнута важность и актуальность совместного содействия укреплению не только безопасности, но и промышленности, экономики, транспортной взаимосвязанности в Центральной Азии и с расширением ее на весь ареал Шанхайской организации сотрудничества. 14 март президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон комиссари Иттиҳоди Аврупо оид ба шарикии байналмилалӣ Йозеф Сикеларо ба ҳузур пазируфтанд. Дар мулоқот вазъ ва дурнамои робитаҳои Тоҷикистону Иттиҳоди Аврупо инчунин масоили мубрами минтақавӣ баррасӣ гардид. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд, ки Тоҷикистон баҳри рушду тавсияи минбаъдаи ҳамкории гуногунҷанба бо Иттиҳоди Аврупо ва кишварҳои аъзои он талошҳои зарурӣ ба харҷ медиҳад. Масоили густариши робитаҳо дар соҳаҳои иқтисоду тиҷорат, сармоягузорӣ, саноат, кишоварзӣ, энергетика аз ҷумла ҷалби маблағ барои татбиқи лоиҳаҳои гидроэнергетикӣ муҳокима гардид. Дастгирӣ ба тақвият додани соҳаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла тандурустӣ зарур шуморда шуд. Таъкид шуд, ки Тоҷикистон ҷонибдори тавсияи технологияҳои сабз мебошад ва дар доираи стратегияи рушди иқтисодии сабз то соли 2037 азм дорад, ки истеҳсоли нерӯи барқро пурра аз ҳисоби манбаъҳои таҷдидшаванда ба роҳ монад. Дар ин замина афзоиши тавлиди энергияи сабз яке аз роҳҳои асосии табдил додани Тоҷикистон ба кишвари сабз маънидод шуд. Ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон оид ба ҳалли мушкилоти глобалӣ, ҳамкорӣ дар мубориза бо хавфу таҳдидҳои амниятию муҳити зист, муқовимат бо паёмадҳои тағйирёбии иқлим ва дигар масоили мавриди таваҷҷӯҳ низ аз мавзӯъҳои суҳбат буд. Пас аз мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, комиссари Иттиҳоди Аврупо оид ба шарикии байналмилалӣ Йозеф Сикела андешаҳояшро ба рӯзноманигорон чунин баён намуд. خانمان و جنابان برای من خیلی باعث شرف است در جمهوری تاجیکستان قرار داشتن. در این وظیفه نوم من بار نخست است که به کشور آمدم و ما مذاکرات خیلی خوب رو برپا نمودیم با جناب عالی پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان و بابت همکاری ما در جوده استراتژی دروازه‌های گلوبالی که اتحاد اروپا این رو تصمیم گرفته است برای پیشبرد، ما مذاکرات خیلی خوب برپا نمودیم و امکانیت پیدا کردم که با سازشنامه‌ای که دیروز بین جمهوری تاجیکستان و جمهوری قرقیزستان اوید به سرحد بسته شد، یعنی تبریکاتم را به جناب عالی رسانم. بیشک این سازشنامه به تاریخ هر دو کشور یعنی تاجیکستان و قرقیزستان خواهد درآمد و این چنین من باید قید کنم که خرسندانه من امروز امکانیت دارم این چنین با اعضایان دیگری حکومت جمهوری تاجیکستان واقعی برپا نمایم و بابت جنبه‌های دیگری همکاری ما در چارچوبه لایحه‌های عین حال تطبیق شونده و در آینده تطبیق نشدگی مکالمه خواهیم داشت. دوست جمهوری تاجیکستان از ذخیره‌های خیلی غنی نیروی انسانی جوانان خیلی صاحب ملکه امکانات خوب دارد و از لحظه صاحب اختیار شدن جمهوری تاجیکستان ما در چارچوب لایحه‌ها و برنامه‌های گوناگون با جمهوری تاجیکستان همکاری خوب برپا نمودیم. برای دستگیری نمودن بابت رشد استوار با جمهوری تاجیکستان ما در سمت‌های مختلف و مانند انرژی تازه، اینفراستراکتور رقمی و دیگر سمت‌های مهم
ҳамкорӣ мекунем. Ташаббуси Иттиҳоди Аврупо оид ба дарвозаҳои глобалӣ ин як имконоти хубро фароҳам меорад. ин бевосита стратегия мебошад ки яъне сифати баланди сармоягузориро пешбинӣ мекунад, лекин инчунин бо тамаркуз бобати дастгирии пешниҳод намудан ба ҷавонон рушди маориф, тандурустӣ ва яъне сохторҳои иҷтимоӣ. Дар Тоҷикистон айни замон дар самтҳои энергетика, об ва иқлим ва инфрасохтор хеле лоиҳаҳои муштаракро татбиқ намуда истодаем. Барои пайвастани Тоҷикистон ба ҳамсоя кишварҳо ва расидан ба яъне бозорҳои байналмилалӣ мо бевосита дар ин ҷода бо ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкорӣ барпо намуда истодаем. Яке аз лоиҳаҳои бузурге ки дар ин ҷода амалӣ шуда истоданд, ин сохтмони нерӯи барқии обии Роғун мебошад ки ман пагоҳ имкони сафар ба он мавзеъ дорам. Ман бо камоли майл ба ҷаноби олии президенти кишвар иттилоъ додам ки дар ҳамроҳии ман намояндагии гурӯҳи моро инчунин директори иҷроияи бонки сармоягузории Аврупо дорад ки бонки сармоягузории Аврупо айни ҳол бо дастгирии Иттиҳоди Аврупо дар ҷараёни мутолиаи иштироки онҳо дар сохтмони нерӯгоҳи Роғун мебошанд. Дар бобати амнияти энергетикӣ ва содироти энергия нерӯгоҳи барқии обии Роғун саҳми босазо хоҳад гузошт, яъне дар ин ҷода ба тағйироти куллӣ мо рӯбарӯ мешавем. Барои ҷалби сармоягузорӣ ва рушди тиҷорат мо инчунин хушнуд аз он ҳастем ки ҷумҳурии Тоҷикистон имкон дорад ба долони транскаспиявӣ оид ба тиҷорат пайвандад. бо хушнудӣ мехостам ба иттилоъи шумо расонам ки дар вақти сафари ман ба ҷумҳурии Тоҷикистон мо созишномаро бастем бобати пешниҳоди маблағҳои грантӣ дар ҳаҷми 40 миллион евро. мо ду созишномаро дар ин ҷода инчунин мебандем. Якум бобати пас фародани талафоти нерӯи барқ ва дуюм лоиҳа созишнома ин пешбурди гузариши сабз дар бахши истеҳсоли пахта. Инчунин дар самти маориф мо лоиҳаҳои давомнокро дорем бевосита бобати мусоидат намудан дар таҳсилоти техникӣ, касби техникӣ, то ки барои ҷавонон имконоти таҳсил хубтар фароҳам оварда шавад. Дар умум агар гӯем анамин ташаббуси Иттиҳоди Аврупо оид ба дарвозаҳои глобалӣ ин як стратегияи ҳозиразамони шарикӣ дар асоси эҳтироми манфиатҳои тарафайн бо байни Иттиҳоди Аврупо ва ҷумҳурии Тоҷикистон барпо мешавад ва мо ҳамроҳ кор мекунем барои фароҳам овардани хуб барои наслҳои оянда, барои худамон ва барои фарзандонамон. Ташаккури зиёд барои диққататон. 14 март иҷлосияи якуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати ҳафтум оғоз гардид. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе иҷлосияи якуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати ҳафтум доир гардид. дар кори иҷлосия раиси шаҳри Душанбе, раиси комиссияи шаҳрии интихобот оид ба интихоботи маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе, раиси комиссияи ҳавзавии интихобот оид ба интихоботи аъзои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якум, муовинон, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр, сардорони воҳидҳои сохтории дастгоҳ, раисони ноҳияҳои шаҳр, сардорони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои маҳаллии мақомоти марказии ҳокимияти иҷроия ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок доштанд. дар оғоз вакилон котиботи иҷлосияро интихоб намуда, масъалаҳои рӯзнома ва тартиби кори онро тасдиқ намуданд. нахуст раиси комиссияи шаҳрии интихобот оид ба интихоботи маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе, Қурбонзода Аламхон иттилоъ доданд ки бо мақсади дар сатҳи баланди сиёсиву ташкилӣ баргузор намудани интихоботи маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе дар пойтахт 70 комиссияи ҳавзавӣ ва 254 комиссияи участкавии интихобот таъсис дода шуд. аз теъдоди умумии интихобкунандагон 536648 нафар дар интихобот 480472 нафар иштирок карданд ки 89.5% ташкил дод. аз ҷониби ҳизбҳои сиёсӣ ва тариқи худпешбарӣ дар 70 ҳавзаи шаҳрӣ 214 нафар номзад ба маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе пешбарӣ ва номнавис гардиданд. дар натиҷаи овоздиҳӣ рӯзи 2 марти соли 2025 70 нафар номзадҳое ки аз нисф зиёди овозҳои интихобкунандагонро ба даст оварданд ба дарёфти ваколати вакилӣ сазовор гардиданд.
همین طور به هیئت وکیلان 9 نفر وکیل از ساحه ساختمان، 11 نفر از ساحه علم و معارف، 26 نفر از ساحه اقتصاد و مالیه، 10 نفر حقوق شناسی، 7 نفر از ساحه تندرستی و 7 وکیل از دیگر ساحه ها انتخاب گردیدند. از این شماره 31 نفر را زنان تشکیل می‌دهند که این به 44.2% وکیلان مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه دعوت هفتم برابر است. از لحاظ هیئت حزبی باشد به مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه 60 نفر اعضای حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان، 1 نفر از حزب کمونیستی تاجیکستان، 1 نفر از حزب سوسیالیستی تاجیکستان، 2 نفر از حزب اصلاحات اقتصادی تاجیکستان، 1 نفر از حزب اگراری تاجیکستان، 1 نفر از حزب دموکراتی تاجیکستان، 3 نفر غیر حزبی و 1 نفر به طریق خودپیشبری شامل می باشند. پس از گزارش رئیس کمیسیون شهری انتخابات مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه دعوت هفتم وکالت وکیلان نو انتخاب شده را تصدیق نمود. وکیلان تازه انتخاب طبق قانون جمهوری تاجیکستان درباره وضع حقوقی وکیلان مجلس وکیلان خلق ولایت مختار کوهستان بدخشان، ولایت، شهر دوشنبه، شهر و ناحیه در اجلاسیه یکم مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه سوگند یاد کردند. در اجلاسی اولین شده رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی سوگند یاد کرده دیگر وکیلان از روی شماره ترتیب حوزه ها این مراسم را بجا آوردند. سپس وکیلان خلق دستور مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه و نظامنامه کمیسیه های دائمی و موقتی مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه را تصدیق نمودند. در اجلاسیت 12 کمیسیه دائمی مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه از جمله عاید به تامین حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند، مبارزه بر ضد کروپسیا، رشد اقتصادی و اجتماعی، صاحبکاری، شغل اهالی و مهاجرت مهنتی، بودجه و اداره و اختیارداری مالکیت کمونالی، نقلیات، کمونیکاسیا و بهداشت راهها، معماری، شهرسازی، ساختمان و آبادانی، حفظ محیط زیست، سانیتاری و بیطاری، فرهنگ، معارف، علم و اینواسیا، صنعت و انرژتیکا، سیاست جوانان، رشد ورزش و سیاحی، مسئله های گندری، تندرستی، حفظ مادر و کودک، همکاری با مقامات خودفعالیت جمعیتی، حزب‌های سیاسی، واسطه های اخبار عامه، تشکیلات های غیر حکومتی و اتحادیه های جمعیتی و دینی، اینچنین نظارت رعایت دستور مجلس وکیلان خلق تأسیس یافته رئیس و اعضای آنها انتخاب گردیدند. همچنین کمیسیه های موقتی مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه عاید به نامگذاری و نام‌عوض‌کنی محله و کوچه ها، میدان و خیابان ها، باغ و پل ها و دیگر قسم های ترکیبی محله های اهالی نشین شهر دوشنبه و دایر به تطبیق قانون جمهوری تاجیکستان درباره زبان دولتی جمهوری تاجیکستان تأسیس داده شدند. در اجلاسی مسئله پیشبری نامزد به عضویت مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان از حوزه انتخاباتی شهر دوشنبه مورد بررسی قرار گرفت. وکیلان مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه نامزدی رستم امامعلی رئیس شهر دوشنبه را به اعضایی مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان از حوزه انتخاباتی شهر دوشنبه پیشبری کردند. پس از آوازدهی پنهانی رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با دریافت اکثر آوازها از حوزه انتخاباتی شهر دوشنبه یک دیلانه به اعضایی مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان انتخاب گردید. اجلاسی یکم مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه دعوت هفتم یک قطار قرارهای قبول نموده رئیس شهر دوشنبه را بررسی و تصدیق کرد. از روی همه مسئله های محاکمه شونده قرارهای دخلدار قبول گردیدند. رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی وکیلان تازه انتخاب مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه دعوت هفتم را به مناسبت آغاز فعالیتشان تبریک نموده در مسئولیت وکیلی به آنها دست و دل پاک و خدمت شایسته به خلق را تمنا نمودند. در جنبه کار اجلاسیه رئیس شهر دوشنبه کلی حاضرین را با عید بین المللی نوروز تبریک نموده با آنها سربلندی، خانه آبادی، سعادتمندی، بردباری و به تاجیکستان عزیز پیشروی و شکوفایی را آرزو نمودند. با همین اجلاسی یکم مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه دعوت هفتم کار خود را انجام داد. طی سالهای آخر زیر راهبری آبادکارانه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی پایتخت کشور سیمایی خود را کلاً دیگر کرده است. قامت افروختن بناهای خوشترها زمانوی به سیمای شهر زیبایی خاص از زم ساخته دقت سیاحان خارجی را به خود جلب نموده است.
14 март رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در محله حبیب احراری پایتخت از رفت ساختمان مجمع شهرک عالی مقام شناس شده، همزمان از نمایشگاه مصالح ساختمانی دیدن نمودند. باید گفت که در نمایشگاه مذکور بیش از 40 شرکت وطنی و خارجی محصولات خویش را به نمایش گذاشتند. ضمن بازدید رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی به ساختمانچیان دستور دادند که در بنیاد بناها از مصالح ساختمانی اعلی‌صفت استفاده نمایند تا که خانه‌های در آینده بنیاد شونده باید برای زندگی ارزنده سازگار باشد. اینچنین به صاحبکاران برای کاهش دادن واردات مصالح ساختمانی جهت تأسیس کارخانه‌های نوی وطنی دستور سپارش داده شد. ҳамдиёрони азиз, тавре ба ҳамагон маълум аст дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии Қирғизистон рӯзи 13 март аз рӯи натиҷаи музокироти сатҳи олӣ дар қатори дигар санадҳои муҳим аз ҷониби сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Садир Жапаров шартнома миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон дар бораи сарҳади давлатӣ ба имзо расид. бояд гуфт ки бо қабули ин санади муҳими таърихӣ ки бо иродаи сиёсии роҳбарони олии ду давлати ҳамсоя ва хоҳишу талоши сокинон амалӣ гардид, мушкилоти қариб 100-солаи ду кишвар оид ба муайян кардани марзи сарҳади давлатӣ ва кушодани дарҳо ва оғӯшҳои шаҳрвандони Тоҷикистону Қирғизистон ҳалли худро пайдо кард. ин рӯйдод яъне кушодани сарҳадҳо на танҳо барои ду кишвар, балки барои давлатҳои минтақа аз бисёр ҷиҳат муҳим аст. имзои шартномаи дутарафа оид ба сарҳади давлатӣ ва ҳалли мушкилоти сарҳадӣ аз ҷониби роҳбарони як қатори кишварҳо ва ташкилоту созмонҳои минтақавию ҷаҳонӣ бо хушнудӣ пазируфта шуд. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш дар изҳороти худ овардааст: ман аз имзои шартномаи сарҳади давлатӣ байни ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон самимона истиқбол мекунам. ин қадами муҳим намунаи қудрати дипломатия барои ҳаллу фасли масъалаҳои тӯлонӣ ва таҳкими робитаҳои дӯстӣ ва ҳамсоягӣ хуб мебошад ки ба пешбурди сулҳу собот дар Осиёи Марказӣ мусоидат мекунад. аз рӯи иттилои сухангӯи дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Стефан Дюжарик, дабири кул аз имзои созишномаи марзи давлатӣ аз ҷониби президентҳои ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон ки 13 марти соли 2025 дар шаҳри Бишкек ба имзо расид, ба самимият истиқбол менамояд. ӯ ин дастоварди таърихиро ба ҳар ду кишвар табрик гуфта ба роҳбарӣ, иродаи қавӣ ва азми сиёсии онҳо ҷиҳати ба анҷом расонидани раванди музокироти 10-сола баҳои баланд медиҳад. дабири кул умедвор аст ки ҳамкории созандаи устувор байни ин ду кишвар барои таҳкими эътимоди мутақобила, ҳамсоягии нек ва ояндаи осоишта барои мардумони онҳо ва минтақаи васеътар идома хоҳад ёфт. созмони ҳамкории Шанхай 13 марти соли 2025 ба имзорасонии шартнома байни Тоҷикистон ва Қирғизистон дар бораи сарҳади давлатиро ки таҷассумгари иродаи неки тарафҳо барои ҳалли масъалаҳо бо воситаҳои осоишта дар рӯҳияи машваратҳои баробарҳуқуқ, ҳусни тафоҳум ва эҳтиром мебошад, истиқбол мекунад. давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай аҳамияти махсуси шартномаи имзошударо қайд мекунанд ва онро ҳамчун саҳми арзишманд дар сулҳ, таъмини амният ва собот дар фазои созмон меҳисобанд. котиботи созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ имзои шартнома дар бораи сарҳади давлатӣ байни ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷумҳурии Тоҷикистонро истиқбол мекунад. бо шарофати талошҳои пайваста ва иродаи сиёсии сарони ду давлат имкон пайдо шуд ки оид ба гузариши хати сарҳади давлатӣ дар тамоми дарозии қариб 1000 километрии он созиш ҳосил шавад. ҳалли масъалаҳои сарҳадӣ бешубҳа ба рушди пайвастаи ҳамкориҳои минтақавӣ дар соҳаҳои гуногун мусоидат намуда ба баланд бардоштани амният дар минтақаи масъулияти Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, иҷрои вазифаҳои дар назди созмон истода мусоидат хоҳад кард. ба ду халқи бародар дар бунёди ҷомеаҳои аз ҷиҳати иқтисодӣ рушд ёфта дар Қирғизистон ва Тоҷикистон комёбиҳои минбаъда таманно дорем. иттиҳоди Аврупо аз имзои шартномаи ниҳоии сарҳадӣ дар бораи делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади муштарак байни ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон истиқбол мекунад. ин як лаҳзаи муҳим ва қадами бузург ба пеш аст ки дар муколама ва ҳалли осоиштаи баҳсҳо асос ёфтааст. шартнома устуворӣ ва суботи Осиёи Марказиро тақвият хоҳад дод. иттиҳоди Аврупо аз ҳамкориҳои минтақавӣ ки бар пояи худ асос ёфтааст пуштибонӣ мекунад ва омода аст ки иҷрои шартномаро дар доираи стратегияи Осиёи Марказӣ ва харитаи роҳ оид ба амиқсозии равобити иттиҳоди Аврупо ва Осиёи Марказӣ дастгирӣ намояд.
дабири кулли иттиҳоди давлатҳои мустақил Сергей Лебедев, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шӯрои сарони давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаровро бо имзои шартнома байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон дар бораи сарҳади давлатӣ самимона табрик гуфт. дар табрикоти худ дабири кулли иттиҳоди давлатҳои мустақил изҳори боварӣ кард ки татбиқи амалии муқаррароти шартнома ба таҳкими муносибатҳои некҳамсоягии Тоҷикистону Қирғизистон дар асоси эҳтироми тарафайн, эътимод ва баробарҳуқуқӣ мусоидат хоҳад кард. ба андешаи Сергей Лебедев заминаи зарурии рушди минбаъдаи ҳамкориҳои дуҷонибаи бисёрҷониба буда ба манфиатҳои аслии ду кишвар инчунин иттиҳоди давлатҳои мустақил дар маҷмӯъ ҷавобгӯ мебошад. дабири кулли иттиҳод ба президентҳо дар фаъолияти гуногунҷанбаи давлати худ ва ба халқҳои Қирғизистон ва Тоҷикистон сулҳу шукуфоӣ комёбиҳои минбаъда орзу кард. Федератсияи Русия аз имзои шартнома дар бораи сарҳади давлатӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон дар таърихи 13 март истиқбол мекунад. анҷоми ин ҳуҷҷати муҳим ба шарофати иродаи сиёсии роҳбарони ҳарду давлат ва кори тӯлонии ҳаётҳои ҳукуматӣ оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳад имконпазир гардид. ҷониби Русия дар рӯҳияи иттифоқчун ҳамеша ба шарикони худ дар Бишкек ва Душанбе ба манфиати ҳалли ниҳоии масъалаҳои сарҳадӣ кӯмаки сиёсӣ ва дипломатӣ мерасонад. шубҳае нест ки татбиқи шартнома ба таҳкими субот ва амният дар минтақаи Осиёи марказӣ мусоидат хоҳад кард ва муносибатҳои байни иттифоқчун ва шарикони стратегии Русия, Қирғизистон ва Тоҷикистон ба сатҳи сифатан нав мебароянд. давлати Кувайт аз таваққуфи сарҳадӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон ҳосил гардида бо хушнудӣ истиқбол менамояд. давлати Кувайт аз ин иқдоми мусбат ки баҳри тақвияти муносибатҳои байни ду давлат нигаронида шудааст ситоиш мекунад ва умедвор аст ки ин таваққуф дар пойдории сулҳу истиқрор ва пешрафти ду халқи Тоҷикистону Қирғизистони дӯст мусоидат хоҳад кард. вазорати корҳои хориҷии подшоҳии Арабистони Саудӣ созишномаи демаркатсияи сарҳадии байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистонро истиқбол мекунад. подшоҳии ҳукуматҳо ва халқҳои Тоҷикистону Қирғизистонро бо имзои созишнома самимона табрик гуфта ба ду кишвар ва халқҳои бародар суботу шукуфоии минбаъдаро таманно дорад. давлати Қатар имзои созишномаро дар бораи демаркатсияи сарҳадӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон истиқбол намуда онро қадами муҳим дар роҳи таҳкими амнияти субот дар ҳар ду кишвар ва минтақаи созмони ҳамкории Шанхай мешуморад. вазорати корҳои хориҷӣ азми ҳар ду кишвар ва талошҳои онро ба рӯи ҳалли масъалаҳо тавассути муколама баланд арзёбӣ мекунад ва ба ин васила ҳамкории созандаеро ки ба манфиатҳои умумии онҳо ҷавобгӯ аст пеш мебарад. вазорат бори дигар изҳор медорад ки давлати Қатар тамоми талошҳоро барои ҳалли баҳсҳо ва низоъҳо бо воситаҳои осоишта бо мақсади таҳкими сулҳ ва амният ҳам дар сатҳи минтақавӣ ва ҳам дар сатҳи байналмилалӣ пурра дастгирӣ мекунад. ҷумҳурии исломии Покистон имзои шартномаи делимитатсия ва демаркатсияи сарҳадии Қирғизистону Тоҷикистонро бо хушнудӣ истиқбол кард. Покистон роҳбарият ва халқҳои бародари Қирғизистон ва Тоҷикистонро бо ин созишномаи барҷастае ки хотимаи баҳси тӯлонии марзиро нишон медиҳад табрик мекунад. дар изҳорот омадааст: мо итминон дорем ки ин чорабинии таърихӣ давраи нави ҳамкорӣ ва пешрафтро дар минтақа мекушояд. ҳамчунин аз ҷумҳурии мардуми Чин ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико изҳорот ва вокуниш ба унвони роҳбарияти давлату ҳукумати Тоҷикистон оид ба ҳалли масоили марбут ба сарҳади давлати миёни Тоҷикистону Қирғизистон ворид гардид. иёлоти муттаҳидаи Амрико, Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистонро барои таваққуфи таърихии онҳо дар бораи аломатгузорӣ ва аломатгузории тамоми сарҳадашон табрик мекунад. ин дастовард ва аз уҳдадории ҳукуматҳои онҳо ба дипломатия ва суботи минтақа шаҳодат медиҳад. ҳалли баҳсҳои сарҳадӣ яке аз мушкилтарин вазифаҳои дипломатӣ аст ки ҳукумат метавонад анҷом диҳад ва мо дидгоҳ ва азми роҳбарони ҳарду ҳукуматро барои бартараф кардани монеаҳо ситоиш мекунем. иёлоти муттаҳида умедвор аст ки ин таваққуфномаи муҳим дари тиҷорат ва равобити байни мардум ва афзоиши шукуфоӣ ва сулҳро барои ҳарду кишвар ва минтақаи бузург мекушояд. ҷониби Чин Тоҷикистону Қирғизистонро ба муносибати имзои шартнома дар бораи сарҳади давлатӣ табрик гуфта ба нақши калидии роҳбарони ду кишвар дар ҳалли мусолиматомези масъалаи сарҳад тавассути музокирот баҳои баланд медиҳад.
дар ин хусус 14 март намояндаи расмии вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии мардуми чин Мао Нин изҳор намуд. ин ба сулҳу собот, рушд ва шукуфоӣ дар минтақа мусоидат мекунад, таъкид кард ӯ. чин ҳамчун ҳамсояҳои наздик ва шарики ҳамаҷонибаи стратегӣ омода аст бо Тоҷикистон ва Қирғизистон барои рушди минбаъдаи ҳамсоягии нек ва ҳамкории ҳамаҷонибаи мутақобилан судманд талош намояд ва якҷоя ҷомеаи наздиктари ояндаи муштараки Чин ва Осиёи марказиро бунёд намояд, гуфт Мао Нин. ёдовар мешавем ки 13 март аз рӯи натиҷаҳои мулоқоту музокироти сатҳи олии Тоҷикистону Қирғизистон сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Садир Жапаров зери изҳороти муштарак доир ба таҳкими минбаъдаи дӯстӣ ва ҳамсоягии накӯ ва шартнома байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон дар бораи сарҳади давлатӣ имзо гузоштанд. дипломатия сулҳуофарӣ таҷрибаи ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри таҳкими равобити мутақобила бо кишварҳои минтақа ва ҷаҳон намунаи возеҳи сиёсати самаранок баҳогузорӣ мегардад. инак принсипи дарҳои боз ки асоси сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон дониста мешавад аз ҳадафҳои беҳамто хоста дораандешии пешвои тоҷикони ҷаҳон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри густариш ва равнақи ҳамкориҳо дониста мешавад. шарҳи Фахриддини Муҳаммад Юсуф ва Хуршиди Азиз. фазои ҳусни тафоҳум, ҳамроҳӣ ва мавқеъгирии сӯзанда, андешидани тадбирҳои муассир хоса ташаббусу иқдомҳои шоиста ки баҳри саодати инсоният пеш гирифта шудааст, муаррифгари ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон чун кишвари сулҳофар мебошад. Эмомалӣ Раҳмон бунёдгузори сиёсати хориҷии Тоҷикистон. дар марҳилаи кунунӣ дар олам, ҷумҳурии Тоҷикистон бо пешоҳангӣ ва иқдомҳои наҷиб аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон на танҳо чун кишвари ташаббускор дар ҳалли масоили глобалӣ, балки таъсиргузор дар танзими равандҳои сиёсии минтақа низ шинохта шуд. кушодашавии сарҳадҳо на танҳо як амали рамзӣ ва эъломияи сиёсӣ, балки як қадами бунёд ва амалӣ дар роҳи таҳкими ҳамкориҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва гуманитарӣ байни Тоҷикистону Қирғизистон мебошад. ин иқдоми муҳим ба афзоиши назарраси гардиши мол, ҳаракати озоди шаҳрвандон, рушди босурати сайёҳӣ, эҳёи робитаҳои анъанавии хешутаборӣ ва дӯстӣ байни мардумони ду кишвар мусоидати бевосита хоҳад кард. барқарорсозии ҳамкориҳои стратегӣ байни Тоҷикистону Қирғизистон на танҳо барои ҳарду кишвар, балки барои тамоми минтақаи Осиёи марказӣ аҳамияти бузурги тарихӣ, сиёсӣ ва иқтисодӣ дорад. ин ҳамкориҳо метавонанд бо ҳайси намунаи ибрат ва модели муваффақ барои ҳалли мусолиматомези низоъҳо ва таҳкими сулҳу собот дар минтақа хидмат намояд. вақте ки созишномаи ҳамкории сарҳадҳои байни ду кишвар ба имзо расид, аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳам он хуш қабул карда шуд, хуш пазируфта шуд аз ҷониби коршиносони сиёсӣ, аз ҷониби мутахассисон ва аз ҷониби ҳатто сарварони кишварҳо он хеле баҳои баланд дода шуд. ва бинед ки яъне ин созишномаи ба тафовуқ расида аллакай тавонист ки бори дигар аз сулҳ сухан ба миён ояд ва тавонист ки бори дигар ба ҷомеаи ҷаҳонӣ аз фарҳанги сулҳофарию аз фарҳанги сулҳпарварии пешвои муаззами миллатимон ҷаҳон бори дигар огоҳ шавад. сиёсати муваффақ дар шароити ташвишовари ҷаҳони муосир, умумияти ҳадафу вазифаҳое ки дар назди давлатҳо пеш омадааст, зарурати рушду таҳкими муносибатҳои байни ҳамдигариро бар пояи дӯстӣ, эътимод ва ҳамкории судманд аз ҷумла дар арсаи сиёсат, тиҷорату иқтисод, сармоягузорӣ ва иҷтимоиёт бояд татбиқ созад. дар ин раванд сиёсати пешгирифтаи ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо принсипи дарҳои боз татбиқ мешавад, аз рӯи дипломатияи хос аллакай унвонҳои фахриро дорост ки тавассути он дар чеҳраи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷумҳурии Тоҷикистон ва мардуми шарафманди тоҷик дар арсаи байналмилалӣ чун миллати сулҳофару таҳаммулпазир шинохта мешавад. имрӯз он таҷрибаи сулҳофарие ки ҷумҳурии Тоҷикистон дорад бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби ташкилотҳо ва созмонҳои байналмилалӣ хеле баланд арзёбӣ карда мешавад ки ин барои мустаҳкам намудаи мавқеи ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ хеле мусоидат менамояд. ҷомеаи ҷаҳонӣ ба иқдоми пешгирифтаи ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз бо умед ба баҳри таҳким бахшидани сулҳу собот ва саодати башарият менигаранд. Тоҷикистон ва Қирғизистон инак дурнамои ҳамкориҳо бо саҳифаҳои рангини таърихӣ ва ҳадафҳои олӣ бозгӯ мегардад.
бояд гуфт ки дар заминаи умумияти ҳадафҳо ва мавқеи устувор дар ҳалли масъалаҳои минтақавию байналмилалӣ тоҷикистон бо роҳбарии оқилонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки таҳкимбахши сиёсати муваффақ аст ба натиҷаҳои назаррас ноил мегардад, хосат дар густариши муносибатҳои дӯстона бо ҳамсоя кишварҳо. Ин аст ки рӯйдоди фараҳбахши санаҳои 12 ва 13 марти соли 2025 байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон намунаи олии ҳамсоягии накӯ ва шарикӣ бо эътимод унвон мегардад. حالا که وضعیت جهان خیلی حساس است و رسیدن به صلح خیلی کاری مشکلی در بین بعضی دولت ها باقی مانده است، خیلی آرامانه و با اعتماد و با همدیگر فهمی حل کردن چنین مسئله این یک دستاورد بزرگ در ساحه دیپلماتی تاجیک نیز شماریده می شود و جامعه جهانی هم الکی به این به یک مناسبت نیک با یک جانبداری نیک الکی اظهار نظر کردند، چنانچه از جانب دبیر کلی سازمان ملل متحد آنتونیو گوترش خیلی خوش استقبال کرده و اظهار داشت که من بعد اکنون رابطه های تاجیکستان و قرقیزستان به سطح بلند رفته میرسند و آنها در سطح بلند اکنون همکاری هایشان را به راه می‌اندازند. همچنین از جانب سازمان همکاری شانگهای ما این هم‌آوازی را درک میکنیم، همچنین از جانب سازمان عهدنامه امنیتی دست جمعی ما این همصدایی را الکی اظهار میکنیم. کشور روسیه هم از این خوش استقبال کرده است، از این به توافق رسیدن چنین یک سازشنامه مهم را خیلی مهم در امروز وضعیت ارزیابی کرده است. همچنین چنانی که از وسایل اخباری هم خارجی و هم وطنی برمی آید هماهنگی و هم‌آوازیشان را وابسته به این سازشنامه خیلی مهم ارزیابی کردند. امروز سیاست خارجی توجیکستان در عمل راهی ثمرانک و واقع‌بینانه بودند با پذیرایی معیارهای بین‌المللی، احترام منفعت‌های شریکان، رعایت و احترام منفعت‌های ملی در تمام فعالیت دیپلماتیا در مد اول است. اساس سیاست خارجی جمهوری توجیکستان نکسرشتی، تأمین نیکوحوالی، آینده با سعادت بشریت و هدف‌های منفعت بخش را در بر می‌گیرد که در عموم ملت را معرفی می‌نماید. راه‌اندازی تماس و روابط دوستانه با کشورهای گوناگون، سازمان‌های بین‌المللی و نهادهای مولوی جهانی و معرفی کشور و ملت در عرصه بین‌المللی نقش سازنده و بی‌نظیر دارد. این است که ده‌ها کشور خارجی و سازمان‌های بین‌المللی تجربه جمهوری توجیکستان را در گسترش مناسبت‌ها با جمهوری قرقیزستان نمونه واضح دیپلماتیای صلح‌آفرینی و تحمل‌پذیری بهر تحکیم و رشد همکاری‌های دو و بسیار جانبه ارزیابی می‌نمایند. فخرالدین محمد یوسف، خورشید عزیز، اخبار. رابطه‌های دوستی و همکاری جمهوری تاجیکستان و جمهوری قرقیزستان توسعه می‌یابند. شروع از 14 مارت خط‌سیر ناو هوایی بین جمهوری تاجیکستان و جمهوری قرقیزستان از نو برقرار گردید. ابراهیم نظرالله زاده و فتح الله میرزازاده در این خصوص گزارش می‌دهند. дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе расми ифтитоҳи хатсайри нави мустақими мунтазам аз шаҳри душанбе ба пойтахти ҷумҳурии қирғизистон шаҳри бишкек баргузор гардид. дар ҳамоиш намояндагони ширкати Somon Air, Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар вазорату идораҳо иштирок намуданд. маврид ба зикр аст ки ин иқдом бо шарофати гуфтушуниди муваффақонаи сарони ҳарду давлат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров, ки дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Бишкек доир гардид, амалӣ карда шуд. боиси хушнудист ки дар рӯбарӯи ҷашни байналмилалии Наврӯз хатсайри мунтазами душанбе Бишкек барқарор мегардад ва имрӯз мо парвозро аз рӯи самти душанбе Бишкек анҷом хоҳем дод. сипосгузорем аз пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки имконият фароҳам оварданд барои анҷом додани парвозҳо аз рӯи самти душанбе Бишкек, ки ин барои густурдани равобитҳои ду кишвар ҷумҳурии азизи Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон пешравиҳо хоҳад кард. барқарор намудани парвозҳои ҳавоӣ байни Тоҷикистон ва Қирғизистон тасмими муҳим дар таҳкими муносибатҳои дӯстона, инчунин робитаҳои иқтисодиву фарҳангӣ байни Тоҷикистон ва Қирғизистон мебошад. он ҳамзамон ба рушди соҳаи сайёҳии ду давлати ҳамсоя мусоидат менамояд. ҷудоям хурсанд шудем ана имрӯз беҳад кори нақш шуд
вақти ду мамлакат бо дӯстиашонро барқарор карданду сол бар мо осонтар шуд омаду рафтан дар зодаамо бар ватанамо. бениҳоят хурсандам, бениҳоят миннатдорам бар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва бар президенти ҷумҳурии Қирғизистон. одамон аз дӯстӣ ёбанд бахт, душманӣ орад ба мардум рӯзи сахт. марҳилаи сифатан нави муносибатҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистону Қирғизистон дар заминаи сиёсати бобарору ояндабинонаи сарони ду давлат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров. бо гузашти солҳо инак парвози ҳавопаймо байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон аз нав барқарор гардид. нахустин хатсайри ҳавоӣ аз ҷониби ширкати ҳавопаймоии Somon Air анҷом дода шуд ки дар он 113 мусофир аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Бишкек сафар намуданд. аз ин ба баъд ҳафтаи як маротиба мусофирон метавонанд ки рӯзҳои якшанбе аз хатсайри Душанбе Бишкек Душанбе истифода намоянд. ин тадбири муҳим ба густариши робитаҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистону Қирғизистон мусоидат намуда рушди ҳамкориҳо байни мардумони миллати тоҷику қирғиз марҳила ба марҳила таъмин мегардад. тавре интизор меравад минбаъд шуруъ аз 23 март парвозҳо ҳафтаи як маротиба рӯзҳои якшанбе анҷом дода мешавад. вақти парвоз аз шаҳри Душанбе соати 10:30 ва аз шаҳри Бишкек соати 14:20 ба вақти маҳаллӣ мебошад. давомнокии парвоз аз шаҳри Душанбе ба самти шаҳри Бишкек 1 соату 30 дақиқа, дар самти бозгашт 1 соату 20 дақиқаро ташкил медиҳад. бояд гуфт ки ифтитоҳи хатсайри Душанбе Бишкек Душанбе ба рушди муносибатҳои дуҷонибаи ду давлат такуни нав бахшида, ҷиҳати таҳким ва тавсеяи ҳамкории мутақобилан судманд дар бахшҳои фарҳанг, иқтисод, тиҷорат ва сайёҳӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. итминон аст ки ояндаи наздик ширкат парвозҳоро дар хатсайри Душанбе Бишкек Душанбе то 2 парвоз дар як ҳафта рӯзҳои чоршанбе ва якшанбе анҷом диҳад. тақвияти ҳамгироии таҳкими робитаи дӯстона дар заминаи сиёсати бо барору муваффақонаи сарони давлатҳои Тоҷикистону Қирғизистон. 13 марти соли равон дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷумҳурии Қирғизистон марзҳои давлатӣ кушода шуда баҳри вусъат бахшидани робитаҳои дуҷонибаву бисёрҷониба гомҳои устувор гузошта шуд. бо мақсади рушду оммавияти варзиш, мустаҳкам намудани дӯстӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солим дар арафаи ҷашни байналмилалии Наврӯз дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд то 27 марти соли равон аз рӯи 10 намуди варзиш мусобиқаҳои байналмилалӣ баргузор мегардад. муфассал дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобурҷон. ба муносибати ҷашни ҷаҳонии Наврӯз дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд баргузории мусобиқаҳои байналмилалӣ ба нақша гирифта шудааст ки дар онҳо варзишгарони Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва дигар кишварҳо аз рӯи 10 намуди варзиш байни ҳам рақобат мекунанд. то ин замон 4 мусобиқаи байналмилалӣ пойгаи аспдавонӣ, шиноварӣ, камонварӣ ва волейбол дар сатҳи баланд баргузор шуда ғолибон бо ҷоизаҳои таъсисдодаи Кумитаи тадорукот қадрдонӣ гардиданд. рӯзи 12 март дар ипподроми Суғд мусобиқаи байналмилалии пойга доир гардид ки дар он чобуксаворон бо аспҳои зоти гуногун дар 8 давр рақобат намуданд. дар маросими ифтитоҳи ин чорабинии варзишӣ роҳбарияти вилояти Суғд ва Федератсияи пойга ва бузкашии ҷумҳурии Тоҷикистон иброз доштанд ки рақобат миёни беҳтарин чобуксаворони мамлакат гувоҳи он аст ки барои баргузории мусобиқа шароит ва имконияти зарурӣ фароҳам оварда шудааст ва ҳамзамон ҷиҳати зиёд кардани саршумори асп ва хушксозкунии он тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. ҳамаи чобуксаворон талош бар он доштанд ки дар пойгаи байналмилалии аспдавонӣ соҳиби тӯҳфаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шоҳҷоиза автомобилҳои сабукраф шаванд. давраҳои муайяншуда ҷолибу диданӣ сурат гирифт, аммо дар давраҳои 5 ва 8 чобуксаворон бо аспҳои зоти тоҷикӣ ва англисӣ маҳорати баланд нишон доданд. ҳамин тавр дар даври 5 мусобиқа асп бо номи рекорд соҳибаш Билолҷони Самандар аз ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон бо чобуксавор Фирдавс Саломов дар 1 дақиқаю 38 сония масофаи 1400 метрро тай намуда соҳиби шоҳҷоиза гардид. дар даври 8 боша шоҳҷоиза насиби варзишгар Фирдавс Саломов гардид ки бо аспи Усмонҷон Алиев аз шаҳри Хуҷанд бо номи Метеор дар 2 дақиқаю 55 сония масофаи 2400 метрро аввалин шуда тай намуд.
غالیبان این دو دور در برابر شاهجایزه همزمان صاحب مدال و افتخارنامه، جام و تحفه‌های پولی و مالی گردیدند. به غالیبان دیگر دورها باشد از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت و فدراسیای پایگاه و بزکشی مدال و افتخارنامه و تحفه‌های پولی و مالی تقدیم کرده شد. برای تماشای این مسابقه بین المللی در ایپادروم سوخت زیاده از 30,000 نفر مخلصان و هواداران این نمود ورزش جمع آمده بودند. Красиво приняли, спасибо огромное. Мы уже вот Узбекистан и Таджикистан, уже многие века уже живем бок о бок, очень у нас сильные дружеские отношения. Также вот нас пригласили на этот великолепный праздник Навруз. Мы привезли своих лошадей, вот сегодня проводим тренинги. Также огромную хочу благодарность принести президенту Таджикистана от имени представителей коневодства и конного спорта Узбекистана. Также за такое красивое мероприятие, которое организовали руководству Сагдийской области. Мы очень были рады, очень все красиво, интересно все получается. Мы все конники, мы объединяемся, именно нас объединяет конный спорт. Мы также очень рады были, вот, видели вот ваши конюшни, вот, лошадей вот, чистокровных, ахалтекинские лошади. Ваша тоже федерация вот, приезжает к нам. Мы очень тесно сотрудничаем по именно линии, по ахалтекинским, по чистокровным лошадям. مسابقه بین المللی اوید به شناوری باشد در شهر خوجند برگزار شد. در مراسم افتتاح این چهاربینی ورزشی تاکید گردید که سیاست خردمندانه و دستگیری و پشتیبانی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان نسبت به ورزش و ورزشکاران امکانیت فراهم آورده است تا ورزشکاران ما در عرصه جهانی مقام و منزلت خاصه کسب نمایند. آنها در چمپیونات‌های سطح جهانی و بین المللی با مهارت خاصه قوه‌آزمایی نموده مدال و جایزه و عنوان‌های بلند را صاحب شدند. با برابر ریواج و رونق نمودهای گوناگون ورزش در دوره صاحب استقلالی تاجیکستان به نمود شناوری نیز اعتبار خاص ظاهر گردید که الحال یکی از نمودهای معمول به حساب می رود و شماره دوستداران آن از حساب جوانان و نورسان تا رفت می افزاید. در مسابقه بین المللی اوید به شناوری که 3 روز ادامه یافت 80 نفر ورزشکار از تاجیکستان، ازبکستان و قرقیزستان اشتراک نموده ملکه و مهارت خود را نشان دادند. مسابقه در مسافه 50, 100, 200, 400 متر از روی 4 نمود شناوری صورت گرفت. Несколько лет подряд эти соревнования проходят именно в Таджикистане. Мы благодарны народу Таджикистана за такую теплую встречу, ну и правительству Республики Таджикистан за организацию такого масштабного соревнования. Эти соревнования уже на сегодняшний день являются традиционными. И мы уже очень часто приезжаем и видим, что спорт именно в наших регионах, в Азии имеется в виду, и в частности в Таджикистане развивается очень сильно бурно. من در این مسابقه در نمود طرز آزاد در مسافه 200 متر به گرفتن مقام اول مشرف شدم. منتداری خود را به تشکیل کننده های این چهاربینی ورزشی میرسانم. از استقبال و پذیرایی صمیمی مردم تاجیکستان بسیار خرسندم. آینده میخواهم باز برای اشتراک در چنین مسابقه ها به تاجیکستان تشریف آورم. به غالیبان این چهاربینی ورزشی مدال و افتخارنامه، جام و تحفه‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت و فدراسیای ملی شناوری تاجیکستان در فضای تنتنوی تقدیم کرده شد. مسابقه بین المللی اوید به کمانوری هم در سطح بلند دایر گردید. در این مسابقه 40 نفر ورزشکاران جمهوری‌های تاجیکستان، ازبکستان و قرقیزستان اشتراک و مهارت سنجی کردند. این چهاربینی بین المللی ورزشی دوام 3 روز ادامه یافت و در آن بهترین ورزشکاران شرکت نمودند و در مسافه‌های از 60 تا 70 متر به طور انفرادی و دستوی آمیخته هم مردان و هم زنان مهارت خود را نشان دادند. یادآور می‌شویم که مکتب مخصوصی ورزشی اوید به نمودهای کمانوری در ولایت سوخت محض با اشتراک پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان افتتاح گردید و امروز در آن بیش از 100 نفر دستپروران ورزشی کمانوری به مشق و تمرین مشغول هستند. در انشاءات مذکور برای آموزش نازکی‌های کمانوری تمام شرایط ضروری فراهم آورده شده است و به تاکید مسئولان سال به سال تعداد دوستداران این نمود ورزش در مکتب زیاد می‌گردد. در مکتب برای تربیت ورزشکاران صاحب تجربه استادان صاحب کسب از قبیل قهرمان بازی‌های المپی زیبینیسا رستم و کارو فعالیت می‌نمایند. برگزاری چنین مسابقه‌های سطح بلند بین المللی جهت مستحکم نمودن رشته دوستی میان ورزشکاران، تبادل تجربه و شرفیاب شدن به نتیجه‌های بلند زمینه واقعی می‌گذارد.
این مسابقه های بین المللی بین دولت های همسرحد هم حاضر زیاد شده ایستاده است در تاجیکستان که این هم برای ورزشکارای ما خوب است چون که در اینجا خودشون رو چخیل آمادگی خود رو در مسابقه ها و قوه خود رو میسنجند. Я очень благодарна организационному комитету, который пригласил нас сюда на эти соревнования. Нас вот вчера приняли, разместили, и, в общем, все условия, и условия тренировок, условия соревнований. Эти соревнования, знаете, дают, во-первых, дружбу стран, дружбу народов и, естественно, рост спортсменам. Потому что любое соревнование это является спаррингом. Спарринг это когда спортсмен соревнуется с другим спортсменом, и у него растет результат, потому что он видит соперников воочию. Потому что можно тренироваться дома и никаких результатов не добиваться, потому что соперников, потому что ты к соперникам привыкаешь. А тут новые люди, новые лица и новые соперники. И все равно это дает рост, потому что каждый хочет победить. пас аз натиҷагирӣ аз маҳорати варзишгарон ба беҳтаринҳо ҷом тӯҳфаҳои арзишманд ва сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд супорида шуд. ёдовар мешавем ки то рӯзи 27 март дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд боз 7 мусобиқаи байналмилалии варзишӣ доир мешавад. бионагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. саломат бошед.